дар амрико кит мардеро хӯрду сипас қай кард. дар иёлоти муттаҳида марде пас аз хӯрдани кит зинда монд, менависад рӯзномаи Cape Cod Times. ин ҳодиса бо як шикорчии харчанги баҳрӣ Майкл Паккарт дар соҳили Массачусетс рух додааст. ба гуфтаи ҷабрдида, кит аввал ӯро хӯрдаву пас аз муддате қай кардааст. ногаҳон ман як такони бениҳоят шадидро ҳис кардам. чизи дигаре ки мушоҳида кардам торикии комил буд. ман ҳис мекардам ки ҳаракат мекунам ва наҳанг мушакҳои даҳонашро фишурда истодааст, гуфт марди 56-сола. дар аввал ронанда гумон кард ки ӯро наҳанг хӯрдааст, аммо аз сабаби набудани дандон ӯ дарк кард ки дар даҳони кит аст. он мард иқрор кардааст ки пас аз хӯрдан ӯ дар бораи марг ва писаронаш фикр мекард. ном бурда қайд кард ки пас аз чанде кит онро туф кард. мувофиқи суханони ӯ, ҳайвон гӯё нороҳатиро ҳис кард ва сар ҷунбондан гирифт. пас аз ин ҳодиса сокини Массачусетс ба беморхона рафт. табибон зарари хурде дар ӯ сабт карданд, аммо ҷароҳат ва шикастани ҷиддӣ пайдо накарданд. олимон таъкид карданд ки чунин ҳодиса хеле кам рух медиҳад. китҳои кампал барои одамон хатар надоранд. аз ин рӯ онҳо метавонанд ҳангоми моҳихӯрӣ тасодуфан одамонро фурӯ баранд.